ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои азиз, ҳамаатон хушомадед ба канали ма. апау хоҳаро, модарое ки канали моро нав мебинен, подписатсия кунен, лайку комментои худтона бимонен, то ки видеоҳои моро дида битоневу канали мо ҳам пеш рава. ай ҳаматон миннатдор мешам. апау хоҳароe ки харидорӣ мекунен, рӯзои нағз дапӯшен. ана ирӯз анам хел двойка ки айробин беҳад материали хушрӯай, сабукай гирифта будем, дига видео накардем. дар WhatsApp беҳад бисёр мепурсанд двойкора видео кунен гуфта. Видео накардаям мо фурӯхтем. ана мехе ҳозир кадоме ки надидаед нишон метиҳем. бинен, аҳамиятиен, ҳамаи ҷоша нигоҳ кунен. баъд WhatsApp дам пурсен, размеротона хушрӯ нигоҳ кунен, чен кунен ки хай раҳи дарозай мерава, вазварат надора. ҳамун размеротон чен бирава ки бупӯшен, беҳуда нахарен. ана михел свети коричневӣ баланд нест, коричневӣ, ана михел сафедроға ки хушрӯ, беҳад свети хушрӯай. пуштош ана михел вай дора. диден чӣ хел витичкаи калон дора ки беҳад иҷаша кушоди хушрӯ мекуна, дар танаи одам партофта местад. стойка варатник, тугмоҳош ҳуй мешавад, остинош манжет, бурукошон беҳад кушоди хушрӯай. ва баъзе одам материали айробина намедонам чия мега, айробин меган, манго меган, сингапур меган. ина дидесен ҳай пеш. ина хали материал агар дидагӣ бошен, айробин ана мира меган. атрез дорад, беҳад кушода ки хушрӯвак духтагиай. бо пӯшча дидена хали витичка ки мондагиай, калони хушрӯ местад. нархошон бошад 2500 рубл. размерошон меравад ай 38 то 48 плюс 6 меравад. бурукошонам анемихе сарои почашон примояю болош бошад, ҳамихе манжети ғафси хушрӯ кардагиай. ҳол ма якта бурукша нишон метиҳем бо. на расветкаош аҳамияти напав хоҳаро, кадом расветкае ки маъқул мешавад, скриншот кунед, WhatsApp да равон кунед, мебинем размеротон боша, пушта қатӣ роӣ мекунем, набошад ҳечи. 5та расветкаяй. дарози қадш хела дарози хушрӯай. ма дар танаи модело ҳоли будагиша дар параи экран мемонам, шумо бинен чанқа места. дарозиш мумкин 1-10 боша. ростӣ чен накардам, бисёри чизора чен карда мегум. аёдам биромада ки чен кунам. 1-10, 1-15 ҳастай. дарози хушрӯай. ана расветкаша бинен, ана расветкашам беҳад расветкаи хушрӯай. такрор мекунам, нархошон 2500 рубл, размеро ай 38 то размери 48. доставка ҳамаи ҷо дорем. почтаҳо доставкаш пулуш ай 200 рубл то 400-450 рубл. 1 кирта мегирен, 5 кирта мегирен, ҳамиқа ай 200 то 450 рубл. шаҳрҳои Мурманск, Хабаровск ва ё хай дуртаранд, доставкаошон қимат мешавад ва ёра боша 500-550 ки редкаи хел вай мешавад почтаи қимат. далшиш ҳамиқа. бо хай нигоҳ мекунем кадом клиентое ки 3 кирта мегиранд, 2 кирта мегиранд, 4 кирта мегиранд, бисёриёшона ма почтаошона хай бесплат намекунам. клиентои постоянни худшон медонанд ки чанда ки мегиранд, ма почтаошона худам метиҳам. ай ва ё пул намегирам. баъд ана михел дифферензаҳоро мепурсен. дифференза нигоҳ кунен чӣ мондай. айнаи тинуко як дона мондай. як расветка, дигар расветкаш нестай. баъд ба назар бигирен хай кирта ё румол серамно одам мепӯшад, дига метова. та вишилка бо хай дигаяй. одам мепӯша, ина дастош пур мешад, бардоштагӣ мешад. серамно вишилка да кирта хушрӯ наметова. ана ин румол бошад, таги киртакаш намеха маҳкамай. баъд гирди сарот як параша тов метӣ. беҳад материалаш ҳам хай материали мягки хушрӯай ки
мягкий хушрӯай. Як дона мондай 1000 рубл. Нежни нигин дорад. خیلی گیپسایی که با خرتکا محکمه هم خیلی قطیمه پشو بهت خسروای دیگر رسویتکش نیست 1000 روبل. انا بعد دیفرنزوهای انم خیلی مایچنی را میپرسیدین چند دونهش مونده نشان میتیم رسویتکش کم مونده اینه که رسویتکای بهت خدوای مونده که خیلی رسویتکایی که فقط استفاده میبری